ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинои канали Хонатеҷ, мардуми ютуб, мардуми дураи ватан. Имрӯз 19 марти соли 2025 сол шумо дар канали Хонатеҷ қарор дорем. Дӯстони азиз, якчанд дона хонаҳо ва квартираҳои фурӯширо навор кардем, тамошо кунем боди хат ва барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. шумо дорои замин, мошин, хона, квартираи фурӯшӣ бошед, дар WhatsApp суратоша ҳамроҳи маълумотош видеошро намоед. дар наворои баъдина ютуб, тикток, инстаграм реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавонед. дӯстони азиз, фақат барои реклама муроҷиат кунед. навор дароз шид, бениҳоят хонаҳои бисёр қабул кардем, квартираҳо қабул кардем, арзонам бисёр барои азиз, фақат тамошо кунед. дар ҳамун комментария нависонда монед аз куҷо то чанд сума шумо дар хона дар кор. наворои баъдина аз рӯи комментҳо шумо худохоҳад навор мекунем. фақат ба хотири пешрафти сомонаи мо ҳамин навор дар лайкора монед ва дар канал подписатсия кунед. ман навора сар мекунам то охир тамошо кунед бачаи азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метавем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад борои шумо аз 100 кило зиёд боша. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Сауду ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунед бортона. дӯстон, якумин хонаро эълон мекунем, бо диққат тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ роҳӣ кардан ки дар шаҳри Ҳисорай. навора бо диққат тамошо кунед. навори зур, хонаи арзонак, срочна фурӯшӣ. ин хона дар шаҳри Ҳисор, дар маҳаллаи Уртабуз, деҳаи Уртабуз, Ганҷрез меган, ҳамуҷа қарор дорад. хоб, хона дорои 7 сотиқ замин, масоҳати калон ва 3 дар хона, чихеле ки дар видео мебинед. ремонтҳо хушроҳа кардагӣ, барои зиндагӣ кардан тапа тайёракай. ин қисмати ҳоҷатхонааш, баняу ҳоҷатхона. хоб, кухниам дора. хоб, нашод нархаш боз савдои соз мекунанд. дута подвал дора ва баня дора ва дорои ду ҳоҷатхона. об свет дорад. наздикишда мактаб дора мега, аптека дора. ҳуҷҷатҳо ҳамаш мега 100% кардагӣ. маълумоти бештар касоне ки хоҳиши харидорӣ кардан доред. адресоша Хонатеҷ пони мефаҳмона. хона маъқул кишид, занг бизанед, маслиҳат карда мехаред. деҳаи Уртабузи Ганҷрез, 7 сотиқ замин, 3 дар хона, кухнӣ дора. гуфтан нархи соз 310 000 сомонӣ. шумо дар 310 000 сомон ҳамин хонаро метавонед бихаред. хоб, нафароне ки хонахар ҳастен, заминхар ҳастен, дар канал подписатсия кунед. ҳолатҳое мешавад ки мода хонаҳои арзон срочна роҳӣ мекунанд. кадомитон успед карда тамошо мекунед, можед ягон хонаи арзона бигирем. бародар азиз, рафти навор лайкора монед, дар канал подписатсия кунед. чӣ маълум маҳсулоти фурӯшӣ доред, фақат мода равон кунед. дар наворои баъдина ҳаракат мекунем, дар ютуб, дар тикток, дар инстаграм реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат без ягон посредник худохоҳад савдо карда бутем. вазифаи Хонатеҷ ҳамин ха. аз шумо роҳӣ кардан, аз мо навор кардан, аз шумо бошад дастгирӣ кардан, аз мо пешравӣ кардан. дӯстон, қисмати подвали хона нигоҳ кунед, чӣ хел калон, хушрӯб. боз маълумоти пурра занг занед 310 000 сомон. рақамҳои дастӣ 7172 ёки WhatsApp 7762. аз номи канали мо салом бирасонед бачаи азиз. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастае ки дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 2 сотиқ замин. ин хонаи мо дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино қарор дорад. дӯстони азиз, ҳавли 2 сотиқа ва дорои 3 хонага. об свети доимӣ постоянно. тёплий пол дора. ҳуҷҷатҳо 100%. хона қарор дора дар
шайнаки чинор ҳамин территория. хуб ремонти хона чӣ хел дар видео мебинен. хушрӯя кардагӣ касоне ки мехара 420,000 сомонӣ мегаҳад. агар аз номи канали мо занг зарем бо худохоҳ ягон сум муомилаи сосон мекунад. дӯстон марамад боз маълумоти бештар ватсапшон занг зарен. 420,000 сомонӣ мегаҳад. алиши вариантора ҳечи гуфтагӣ нестанд дӯстон азиз. хонаи фурӯшӣ заминӣ дорои 6 сотих замин ва 3 хона, як калидор. ин хона қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ Мир Саид Алӣ дар кӯчаи Санго пушти мактаби 54 қарор дорад. хона ҳамин ҳолат савдо мешавад. алоқхона дора, оғилхона дора, анҷомхона дора. қариб ҳама тарафош маҳкам кардагӣ савдо мешавад бо нархи 250,000 сомонӣ. шумо дар 250,000 сомон амира метавонед бихаред. хуб дӯстон азиз, лайкҳо рамонед, дар канал подписатсия кунед. наворои мо чем наворои пешина лайкҳош камай. неки меҳнатҳо бисёрая дастгирӣ систесай. чӣ қадаре метавонед рафти наворда дастгирӣ кунед. хуб дар аму комментара ҳатман нависонда монед аз куҷо то чанд сума шумо дар хона дар кор. нависен, худо хоҳад дар наворои баъдина комментора мехонем. аз рӯи комментҳо ҳаракат мекунем ки наворои баъдинара пешниҳоди шумо бикунем. дӯстони азиз, хонаи фурӯшии навбатии мо дар ноҳияи восеъ назди ҳавлигӣ деҳаи Шобика. 3 дар хона, 1 калидор, 6 сотих замин. хуб нарх 250,000 сомон ба суми тоҷикӣ, 22,500 доллар ба суми англисӣ бигем хато намекунем ва ба суми русӣ 2,75,000 рубл. рақамҳои ватсап дастӣ мегзорем, занг занед. хуб сохтмони нав, хуб таъмир фасонак, ҳавлӣ мақсад ҳамин ҳолат. нашод маълумоти бештар ҳамроҳи соҳиб мулк маслиҳат мекунем. ов дора надора, дар куҷо ҳаст нестай. хуб мактаб, беморхона, масҷид, духтурхона, ино мега чӣ хел қайд кардиян наздик. барои маълумоти бештар ҳамроҳи соҳиб мулк занг занед. 250,000 сомон нархи хона. қисмати дохили хонара аз соҳиб мулк талаб кунед, нишонтон буда. адресоша пурра боз худтон талаб кунед, баъд рафта бинед бачаҳои азиз. дӯстон азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ рӯи карданд ки дорои 7 сотих замин ва 2 дар хона. дӯстон азиз, хона ҳамин ҳолат савдо мешавад. 7 сотиха, 2 хонага, 1 калидора. хуб баняд дар даруни хона қарор дорад. об светш ҳастай. пашти ҳама тараф маҳкам кардагӣ участкаи калон бо нархи 250,000 сомонӣ савдо карда мешавад. касоне ки хоҳиши харидорӣ дорен, ина марама худотон боз маълумоти бештар рақамҳои дастии ватсапша мегзорем. ҳамроҳи соҳиб мулк маслиҳат карда хонара харидорӣ бикунед. лайки чандима заден, дар аму комментара фикр мекунед нависен, хуб мешавад бачаҳои азиз. хонаи панҷум. дӯстон азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ рӯи карданд ки дар ноҳияи Хурусон дар деҳаи Бандар ҷамоати Қизирқалъа. 2 дар хона, 1 калидор, 8 сотих замин масоҳат ки бо нархи арзонак савдо мешавад. мактабаш меган 10 минута роҳ. масҷид ҳам на он қадар дурай, мақсад дур нестай. хуб 6 сотих замин, 2 хона, 1 калидор бо нархи 40,000 сомонӣ савдо карда мешавад ки боз адресоша пурраша аз соҳиб мулк дастрас кунед. агар аз номи канали мо занг зарен, худохоҳад бо арзонтон мекунам. нарх 40,000 сомонӣ мегаҳад. ва бачагарини арзонш кард, қариб ки бепулш кардак. ина марамад бехонаҳо занг занед, бигирен шав.
خب квартираи фурӯшӣ шашум дӯстон азиз. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дӯстон азиз дар якум этаж. Ин квартира 2 ҳуҷра 52 метри квадратӣ. Дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ фурӯшӣ срочна. Шаҳри Душанбе, Фирдавсӣ ноҳияш, поёни корвон назди пости Чимтепа. Хона мега масоҳати 52 метри квадратӣ. Духонага хоб санузелш мега отдельни, об свети дуюмӣ, дудархона, кондитсионер ва холодильник, кухни гарнитур меиса мега. Тамоми чизҳои дигарша мебаранд. Магазин 24 соата, аптека дар наздикиш ҳастай. 350 000 нархи квартира. Дар WhatsApp маълумоти бештарша хитом бигиред дӯстон азиз. квартираи фурӯшии ҳафтум дӯстон азиз. Боз квартираи фурӯшӣ роӣ карданд ки навастройка ҳай дар шаҳри Ҳисор. хоб нархҳошон бо маслиҳат бо квадратҳо савдо мешавад. Нархи 1 метри квадратӣ $4500. Масоҳати ҳамин квартирае ки мо рекламаш мекунем 63 метри квадратӣ ай. 63 ба $4500 зарб занед чӣ қадар шава? Токша бироренда барен ҳозир бихаренаш. се этажаш мега сохтагӣ ай. Рӯ ба рӯи супермаркети Хурусон. Об свет постоянӣ. Наздикишта бозори Калон, мактабам проблема нест мега. ҳаст сохтестиян ҳастай боз балниса наздикай карочи сентри Ҳисор савдо мешавад срочна. Дар WhatsApp шумо муроҷиат бикунед. ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. ана боз квартираи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ повороти Ленинград пеши бозорчада қарор дорад. азиз, 4 этаж, духонагаи 53 метри квадрата. Нарх 175 000 сомонӣ. Дар WhatsApp шон занг зана масъя кунед. боз маълумоти бештар аз соҳибмулк дастрас бикунед бача азиз. лайкҳо рамонед, дар канал папратски подписатсия кунед. ами чӣ қадаре ки мо меҳнат кардем дар рафти меҳнатҳои мо меҳнатҳоро қадрдонӣ бикунед. хонаҳо ироӣ мекунем дар YouTube канали Саудо ТВ, Хона ТЖ, TikTok, Instagram реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат ҳаракат мекунем ки фурӯхта битем бача азиз. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Душанбе дар кӯчаи Арбобхотун. 2 этаж, об свети доимӣ, духонага 58 метри квадратӣ. ҳуҷҷатҳо 100%. Нарх 540 000 сомон. бо арзонаш мекунанд. аз нӯми канали мо марамат занг бизанед бача азиз. хона ҳамин ҳолат чӣ хел мебинед? доми баландошиёна нестай. 2-3 этажай дар 2 этаж қарор дорад. дар ин территория нарх наво беҳадди бад қиматай. ҳамин шахсият да срочна сум дар кор аҷзо беморӣ доштанд. кадом камбуд мақсад дорем гуфтанд. савдо мекунанд, мефурӯшандаш. 540 000 сомонӣ. ҳамин сума меспоренда зиндагиро сар мекунем бардор азиз. тамоми шароити хуби замонавӣ савдо мешавад. об светаш доимӣ. маълумоти бештар занг бизанед. мегзарем ба даҳумин опели фурӯшӣ. опел астраҷӣ ҳастае ки дар кузови универсал караван астраҷӣ. шаҳри бухтар. соли бароиш 2000 сол. нарх 65 000 сомонӣ. объем 1.616. бензин газ гази евро 4. маълумоти бештар дута дастӣ якта WhatsApp мондан занг занед. 1.6 Экатеки 16 нав. ягон камбуд надора. харидор биё ай пешбин. ба замин хона мақсад алиша мекунем. устоша биёра харидор бина. ҳама ҷоша мақсад проверка кунед. такси гаштагӣ нестай вабше. сабаби фурӯхтан ягон замин ё хона қатъи алиш мекунем. болои сум метем. касоне ки дорен ина замин тарафҳои
хуб бошад, душанбе бошад, бо беҳтаре мега. хулас ҷои соз боша. Агар ба сум 65000, алиши ба замин ба хона, баъд бо гап мезанем. Кадомитон хеле вариантора мехоҳен, ина марама занг занед. 11-мин хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Ҷумъаалӣ да қарор дорад. хуб, нарх 540000 сомон, 4,8 сотиқ замин ва 4 дар хона. хонаи 123, кӯчаи Ҷумъаалӣ, шаҳри Кӯлоб да қарор дорад. хуб, наздики бозорчаи Байн, рӯ ба рӯи беморхонаи Асаб. дар наздики 150 метр мактаб ҷойгир аст. 200 метр дуртар Садиқ. хона ҷои хуб дар сентри шаҳри Кӯлоб. хуб, срочна анаи подвал, қисмати подвалаш савдо мешавад. нигоҳ кунед чӣ калон. хулас ҷои обод, неки нархам нархи гарени 540000 сомонӣ. маълумоти пурра ҳамроҳи соҳибмулк масъя кунед, бо хубтар мешавад.